дар барномаи имрӯзаи раҳ ба раҳ шуморо лаҳзаҳои беҳтарину ҷолиб интизор ҳастанд. масире ки ба даҳгонаи беҳтарин шоҳроҳи ҷаҳон ворид шудааст. боду ҳавои пешгӯӣ нашаванда ва табиати асроромезу афсункор ҷолиб ҳасту зебо. дар баландии қуллаи боми ҷаҳон чорчамани овозадор. олами набототу ҳайвонот. зиндагии оддии мардуми деҳот. дар нашри барномаи имрӯзаи раҳ ба раҳ аз Шамсиддини Шоҳин то маркази ноҳияи Дарвоз. саломи худро аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон ба шумо мерасонем, тамошобинони ҳамешагии барномаҳои телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. барномаи раҳ ба раҳ аст, меҳмони кошонаи шумост. имрӯз мо тасмим дорем аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, аз вилояти Хатлон ба боми ҷаҳон, яъне ба дарвозаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Дарвоз сафар намоем. пас шумо ҳам дар ин барнома моро ҳамроҳӣ намоед ва аз инфрасохтори сайёҳии сарироҳии масири Шамсиддини Шоҳин Дарвоз бохабар бошед. рафтем. сафари мо аз ноҳияи Шамсиддин Шоҳин шурӯъ гардид ва раҳсипор мешавем ба маконе ки зиндагӣ ҷӯш мезанаду анъанаҳо зиндаанд ва фарҳанг бо табиат дар ҳам танидагӣ дорад. имрӯз низ мову шумо ҳамсафар мешавем, раҳ ба раҳ, қадам ба қадам, сӯи кашфи зебоиҳои нав ва шиносоӣ бо мардуми меҳмондӯсти кишвари маҳбубамон. бо тамошои манзара аз дохили нақлиёт ба баландие расидем ки табиат аз ин ҷо зеботар вонамуд шуд. аз рӯи ишораҳои сарироҳӣ ин қисмати деҳаи хоҷаҳалтуни ноҳияи Шамсиддини Шоҳин мебошад ва дар ин масир сари роҳ мо ин гуна қуттиҳои занбури асалпарвариро мушоҳида намудем ва мехостем аз наздик як бор дида намоем. дар ин ҷо тақрибан зиёда аз 20 қуттии занбур гузошта шудааст ва ин тарафи дарё бошад як манзараи бисёрам ҷолиб намоён мегардад ва бубинед дар ин манзара акс гирифтанам чӣ қадар зебо мебошад ва фикр мекунам барои ҳар як сайёҳ ҳам ин беҳтарин макон аст барои видео кардан, навор кардан, барои аксбардорӣ. вале мутаассифона дар ин ҷо алоқаи телефонӣ нестай, ҳатто занг задан ҳам намешавад.
ин қутиҳои замбури асали сари роҳӣ ба домани табиат ҳусни дигар бахшида, гӯё нуқтаҳои зарини меҳнату баракатанд дар оғӯши сабзи табиат. каме аз ин баландӣ манзараро тамошо намуда, ҳаракатамонро идома бахшидем. бояд гуфт ки дар ин сафар роҳи зебою мунфарш саёҳатамонро боз ҳам хотирмонтар гардонид. ин шоҳроҳи байналмилалӣ дорои аҳамияти бузурги иқтисодиву иҷтимоӣ ва стратегӣ мебошад. маҳз бунёду таҷдиди чунин роҳу пулҳои бунёд гардида барои имрӯзу фардои миллату давлат хизмат намуда шоҳракҳои рушди минбаъдаи мамлакат мебошанд. агар ин роҳро аз баландиҳо нигарем, роҳи пурпечу тоб, вале таҷдиду ҳамвор буданаш барои ҳаракати нақлиёт мусоид аст. ниҳоят баъди баромадан ба баландтарин нуқтаи ин ағба оҳиста оҳиста поён фаромаданро гирифтем. ассалом, мо сабти барномаи раҳ ба раҳ дорем. мехостем аз ин намуди чукриҳое ки сари роҳ ба фурӯш машғул астед дида намоем, ҳамзамон барои худамон харидорӣ кунем. чанд сомонӣ ҳастанд? банчаш 10 сомон. банчаш 10 сомон. нав баромадан ба фикрам, ҳа? дар ҳамин сари роҳ ман мекунам? мошино меистанд? харид мекунанд? дар баробари инаш бо сиёалаф? дар баъзе ҷо сиёалаф меган, дар ҷои мо банак меган барои далда, оши бурида. як банча чанд дона дорад? 8 дона, 9 дона. мегирем як банчаи чукриро. тамошобинони азиз, ҳангоми фаромадан аз ағбаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин сари роҳ фурӯши чунин чукриҳо ба назар мерасад. шумо ҳам метавонед дар ҳамин фасли сол омада дар ин масир барои худатон чунин чукриҳоро харидорӣ намоед. дарахтони сабз ва гулҳои табиӣ, кӯҳҳои дурдаст ва домана кӯҳҳо, ҷӯйборҳо ё дарёчаҳои ҷорӣ, сабзазорҳои васеъ ва алафзорҳо, чарогоҳҳо бо чорво. ин гуна манзараҳо аксар вақт ҳисси оромӣ мебахшанд ва барои суратгирӣ ё тамошо дар вақти сафар хеле ҷолибанд. тамошобинони азиз, тасвири ин манзара хеле мушкил аст, зеро дар тасвири он қалам оҷиз мемонаду забон сухан лол. воқеан бисёр зебо аст ин гӯшаи диёри Тоҷикистон, ин манзараи сари роҳӣ. аз ҳамаин баландии кӯҳе ки баромадам, як манзараеро тамошо дорам ки биҳишти рӯи замин аст. ин қадар сарсабзу ин қадар зебо барои истироҳат, барои рӯҳу асаби ҳар як инсон бисёр фоидаовар аст, зеро истироҳат дар ин ҷо худ як лаззат аст, асаби одамро ором мекунад ва дар сари роҳ чунин чарогоҳҳо низ зиёд ба назар мерасад ва ин чарогоҳҳое ки сари роҳ ҳастанд бо рамаи зиёд ба табиат ҳусни дигарро зам менамояд. ҳамин тавр бо тамошои ҳар як гӯшаи ин минтақа вуҷудамонро нерӯи махсус фаро гирифта, мехостем ҳар лаҳза аз ин баландиҳо дод зада гӯем ки Тоҷикистон биҳишти рӯи дунё. масири Шоҳин дарвоз шуморо ба мавзеъҳои гуногун мебарад. масалан, дар як макон роҳ ба ду самт тақсим мешавад. тамошобинони азиз, ин ҷо роҳ ба ду самт тақсим мегардад ва
ин тарафаш ба ҷамоати деҳоти дашти ҷум ки дар инҷо яке аз мамнӯъгоҳҳои зебои ҷумҳурии тоҷикистон вуҷуд дорад. ин роҳ ба он самт мебарад ва самти дигараш ба тарафи маркази ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба шаҳраки Қалъаи Хум. Албатта мо ба ин самт ҳаракат менамоем ва касоне ки мехоҳанд аз мамнӯъгоҳ аз ҷамоати деҳоти дашти ҷум дида намоянд аз манзараҳои табиӣ метавонанд тавассути ин роҳ ба ҷамоат ба дашти ҷум ворид гарданд. дашти ҷум як мавзеи зебои табиӣ воқеъ дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлони Тоҷикистон мебошад. ин макон бо табиати нодир, дашти васеъ, кӯҳҳои сабз, алафзори баланд ва ҳавои тозааш маъруф аст. дашти ҷум чун дар баландии зиёда аз 2000 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст. ин минтақа инчунин як қисми Парки Миллии Тоҷикистон ба шумор меравад ва аҳамияти экосистемавӣ дорад барои нигаҳдории набототу ҳайвоноти нодир. вале мутаассифона дар барномаи имрӯза мо тавассути ин роҳ сафар нахоҳем кард, зеро самти мо ба дигар нуқта аст. баъди чанд лаҳза мо расидем ба даромадгоҳи ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. раҳ мавзеъҳои ҷолиби ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлонро тай намудем ва ниҳоят расидем ба дарвозаи боми ҷаҳон Дарвоз. албатта нахустин ноҳияе ки ҳангоми ворид шудан ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ин ноҳияи Дарвоз мебошад ва мо ҳам ворид мешавем ба ин минтақа ва мебинем ки чӣ гуна дорад рушди инфрасохтори сарироҳӣ. рафтем. табиати боми ҷаҳон хеле зебо ва нотакрор аст. манзараи кӯҳҳои сарбафалак, барфҳои абадӣ, дарёҳои кӯҳистонӣ ва хатти осмонӣ ки бо рангҳои гуногун дар фасли баҳор ва тобистон зебоии худро намоиш медиҳанд, диққати ҳар як сайёҳро ҷалб мекунад. ин минтақа барои дӯстдорони табиат, кӯҳнавардӣ ва аккосон як макони беҳтарин барои таҷриба ва ёдбудҳои фаромӯшнашаванда мебошад. бо ворид шудан ба ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аллакай боду ҳавои тоза эҳсос мегардад ва ёдрас мешавем ки Кӯҳистони Бадахшон бо пиряху обу шаршараҳои мусаффо имрӯз на танҳо дар Тоҷикистон балки берун аз он ҳам маъмулу машҳур мебошад ва мо дар даромадгоҳи ноҳияи Дарвоз ин зебоӣ, ин афсункориҳои табиатро аллакай эҳсос намуда истодаем. бубинед аз чунин кӯҳи баланд чӣ гуна шаршараи зебо ҷорӣ шудааст. бале, ин маконест ки ҳар руди он шери зинда ҳасту ҳар кӯҳ постори тарихи миллати тоҷик. дар поёни кӯҳҳо дарахтони сабз зебо ба назар расида, офтоб нурҳои тиллоии худро ба рӯи оби ин кӯҳ мезанад ки мисли оинаи мусаффо оби онро равшан месозад. садои об ва нағмаи табиат гӯё мусиқии зиндаро эҷод мекунад. ҳавои тоза ва пур аз атри гулҳои кӯҳӣ аст. Дарвоз яке аз ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон буда, дар шарқи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгир аст. маркази маъмурии ноҳия Қалъаи Хум аст ки 241 километр шимолтар аз шаҳри Хоруғ дар резишгоҳи руди Хумбоб ба дарёи Панҷ ҷойгир шудааст.
дарвоз дар қисмати шимол бо ноҳияи сангвор, дар ғарб ва ҷанубу ғарб бо ноҳияҳои ховалинг, муъминобод ва ноҳияи шамсиддини шоҳини вилояти хатлон, дар шарқ бо ноҳияи ванҷи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ва дар ҷануб бо волузволиҳои Нусай, Шикай, Хоҳон ва Куфоби вилояти Бадахшони Афғонистон ҳамсарҳад мебошад. маҳз дарёи Пуртуғёни Панҷ сарҳади ду кишварро аз ҳам ҷудо мекунад. масоҳати ноҳияи Дарвоз 2824,5 километр мураббаъ аст. Дарвоз аз 4 ҷамоат Вишхарв, Қалаи Хом, Нулван ва ҷамоати деҳоти Сағирдашт иборат аст. саёҳат дар масири Бадил-Писан на танҳо роҳат аст, балки рӯҳро тоза мекунад ва хотироти фаромӯшнашавандаро мебахшад. вақте ки одам дар байни табиати зебо қадам мезанад, новобаста аз он ки ин кӯҳистон аст, соҳили дарё ё ҷангалҳои ором, аз ташвишҳои рӯзмарра дур мешавад ва бо худ табиатро эҳсос мекунад. сохтмони иншооти сайёҳии сарироҳӣ дар ин масир албатта сафарро боз ҷолибтар мегардонад. мутаассифона дар ин шоҳроҳ чойхонаҳою меҳмонхонаҳо ва дигар иншооти зарурии сарироҳӣ кам ба назар расид. ниҳоят дар яке аз деҳаҳои ноҳияи Дарвоз мо сари роҳ ошхонаеро мушоҳида намудем ва мехостем аз хизматрасонии он истифода барем. Assalomu alaykum. Xush omading afa. Oshxonayi Sharshara. ташаккур. ин ошхонаи шумо бисёр ҷояш қулай аст, сари роҳ аст. барои ҳамин мо омадем як сату сифат хизматрасониро бинем, ҳамзамон аз хӯрокҳо маззашро истеъмол намоем, маззашро бинем. Бисёр хуб. чӣ нави хӯрок доред? Шурбо, гуляш, мантун, чиханбили, акрач. мурғ бирёна. хуришам доред? Не, салато, ҷарғот дорем ҳозираша. ҷурғот. яъне ҳамин хӯриши маҳаллӣ ки аз ҷиҳати калорӣ ҳам тоза ҳастад. бисёртар мизоҷон кадом нави хӯрокро акун мантуам мехӯранд, гуляшам мехӯранд. набошад аз мехостем маззаи ҳамин мантуро як бор бичашем, маззаашро бифаҳмем аз манту ва ҷурғот. чой сиёҳ кабуд? чой сиёҳ. албатта муҳити ин ошхона зебою барҳаво буда табъи мизоҷонро болида мегардонад. то омода шудани хӯрок каме дар муҳити ошхона сайру гашт намудем. бояд гуфт ки дар баробари ошхона дар наздикии он ҳамзамон ҳомстеи барҳаво бунёд шудааст ки бештари сайёҳон аз он истифода мебаранд. хуб, аллакай хӯроки мо ҳам омода шуд. бояд гӯем ки нархи хӯроки фармоишдодаи мо 30 сомониро ташкил дод. хӯроки бомазза аст дар ин ошхона. фикр мекунам талаботи ҳар як сайёҳ меҳмонро қонеъ гардонда метавонад.
саёҳатамонро идома бахшидем. чун ноҳияи дарвоз мегӯем, албатта дар зеҳни ҳар нафар истироҳатгоҳи зебои чорчаман пайдо мешавад. хурсандиовар аст ки ин маҷмӯаи фароғатию истироҳатӣ сари роҳ қулай ҷойгир аст ва чун мо ба деҳаи падкуноб расидем, мехостем аз сатҳу сифати хизматрасонии ин мавзеи истироҳатӣ дидан намоем. бинандагони азиз, боду ҳавои ноҳияи дарвоз мо аҳли гурӯҳи эҷодии телевизионро шефтаю мафтун сохт. дар бораи истироҳатгоҳи чорчамани деҳаи падкуноби ноҳияи дарвоз дербор шунида будам ва хеле хушҳолам, ки имрӯз барои ман имконият шуд, ки аз ин истироҳатгоҳ дидан намоям ва каме ҳам бошад дар чунин табиат, дар манзараи хеле ҳуснангез истироҳат намоям ва албатта шумо ҳам ҳамроҳи ман ин зебоиро эҳсос намоед. рафтем. ин макон бо табиати зебои кӯҳӣ, ҳавои софу тоза ва муҳити орому фароғатӣ машҳур аст. тамошобинони азиз, дар ин ҷо чанд намуди иншооти хизматрасонӣ ҷо дода шудааст, зеро масоҳати ин маҷмӯа хеле калон мебошад ва ба ин самташ бошад аз рӯи нишонаҳо табақтарошӣ, оҳангарӣ, кулолгарӣ, осиёб, ошхона, хонаи чӯбин сохта гардидааст. мегузарем ва мебинем чӣ гуна бошад. ноҳияи дарвоз дорои маконҳои зиёди таърихӣ аст ва яке аз қалъаҳои қадимтарин Карон маҳз дар ин ноҳия ҷойгир аст. ба ин хотир бояд гуфт, ки тарзи меъморӣ ва бунёди ин маҷмӯа низ хеле зебою диққатҷалбкунанда аст. дар ҳар гӯшаи он манзараи ҷолибро мушоҳида кардан мумкин аст. истироҳатгоҳ барои меҳмонон шароити мусоидро фароҳам овардааст, ки барои истироҳати оилавӣ ва гурӯҳӣ мувофиқ аст. меҳмонон метавонанд аз сайру гашт дар табиат, аксбардорӣ ва дигар фаъолиятҳои фароғатӣ баҳра баранд. тамошобинони азиз, ин купрукчае ки дар наздикии Шаршара сохта шудааст, моро ба меҳмонхонаи зебою барҳавои Чорчаман мебарад. чорчаманхиз меҳмонхонаи муосир ва маркази истироҳатии беҳтарин дар ноҳияи дарвози вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мебошад. 12 ҳуҷраи бароҳат бо тамоми шароити замонавиро дорост.
аз ҳамин баландии меҳмонхона тамоми гӯшаи ин истироҳатгоҳи зебо намоён аст ва тамошо карда лаззат бурдан ҳам бисёр ҳам шарту зарур аст ва мо 6 мурда ба ин ҷо баромадем. ин макон дер боз дар хотироти мо нақш мебозад. зебоию рушди инфрасохтори ин маконро ҳар як сайёҳу меҳмон бояд бубинад. мо ҳам аз фурсати муносиб истифода бурдему чанд лаҳза ҳам бошад ин гӯшаи зебои дарвозро тамошо кардему аз хизматрасонӣ бо сифати истироҳатгоҳ истифода бурдем. ҳаракат менамоем ба маркази ноҳия. ноҳияи дарвоз солҳои охир бо рушди бо суръати инфрасохтор аз ҷумла пешбурди самти саноат пешравиҳоро нишон дода чандин корхонаҳои истеҳсолӣ бунёд шуданд. албатта бунёди аксари чунин корхонаҳои саноатӣ сари роҳ аз манфиат дур нест, зеро иншооти муҳими сари роҳӣ диққати ҳар як сайёҳро ба худ ҷалб менамояд. мехостем аз гармхонаҳои сари роҳӣ ва корхонаҳои саноатӣ лаҳзае дидан намоем. тамошобинони азиз, ноҳияи дарвозро ҳамчун минтақаи саноатӣ ҳам мегӯянд ва яке аз ҳадафҳои муҳими стратегии ҳукумати мамлакат ин саноаткунонии бо суръати кишвар мебошад. хушбахтона ҳангоми ҳаракат намудан дар масири Шамсиддини Шоҳӣ ноҳияи дарвоз иншооти муҳими саноатӣ зиёд ба назар мерасанд ва чуноне ки мо дида истодаем дар ин ҷо истеҳсоли чанд намуди нӯшокиҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза ҳамчунин гармхонаҳои васеъ сохта гардиданд. яъне дар ин ҷо парвариши яке аз меваҳо қулфинай ба назар мерасад ва ҳозир мо мепурсем ки чӣ қадар масоҳати ҳамин гармхона бошад ва чанд намуди мева дар ин ҷо парвариш карда мешавад. баъди ифтитоҳи корхона аз тарафи ҷаноби олӣ пешвои миллат президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мо шурӯъ ба кор кардем ва муддати 5 сол шуда ин гармхона фаъолият дорад. солҳои аввал мо ба парвариши помидор ва бодринг машғул будем. 2 сол шуд ки мо аллакай фаъолиятмонро ба дигар ба парвариши қулфинай равона кардем. қулфинай пеш 2 сол шуд дар асоси байни давлатии Корея ва Тоҷикистон ташкил шуда буд ва онҳо баъди 1 соли фаъолият аллакай нестанд, мо худ фаъолиятро пеш бурда истем. таҷриба омӯхтем, аллакай мо худ фаъолиятро пеш бурда истем. дар масоҳати умумии гармхона 0.30 га буда 0.15 гаш барои ба даст овардани меваи қулфинай, 0.15 сотихаш барои парвариши кӯчати қулфинай пешбарӣ шудааст. аллакай мо дар гармхонае ки барои парвариши меваи қулфинай пешбарӣ шудааст истодем ва чуноне ки дидестем аллакай меваи қулфинай пухта расидааст ва муддати 2 моҳ шудааст ки мо ҳосили онро ба бозорҳои ҳам ноҳиявӣ ва ҷумҳуриҳои равон карда истодаем. аллакай чуноне ки дар фаъолияти 5 сола мо дидестем бисёр аз хориҷи кишвар ҳам аз дохили кишвар омада дар ин гармхона дохил шуда фаъолияти мо дидан мекунанд ва хеле чизҳоро омӯхтестанд ва барои Ӯзбекистон аллакай мутахассисин омадан дидан карданд ва барои пешбурди ин қулфинай хеле ҳам ба мо ёрдам карданд, ҳам худшон аз ин ҷо таҷрибаи вай мубодила кардем.
кӯҳистони Бадахшон албатта бо пиряху обҳо на танҳо дар ҳудуди Тоҷикистон, балки берун аз он ҳам маъмулу машҳур мебошад ва хурсандиовар аст, ки имрӯз ин иқтидори табиат, яъне ин сарвати бисёр ҳам гарони табиатро манфиатовар истифода мебаранд. Яъне чунин корхонаҳои саноатӣ бунёд шуда истодаанд, ки ба истеҳсоли об машғул мебошанд. аз як ҷиҳат агар ба иқтисодиёти давлат такони ҷиддӣ бахшад, аз тарафи дигар метавонад сокинонро бо ҷойи кори доимӣ ҳам таъмин намояд ва шарту шароити зиндагии онҳоро низ беҳтар гардонад. ва чуноне ки мо мушоҳида намуда истодаем, корхона ҳамарӯза фаъолият дорад. Аз рӯи гуфти кормандон ва айни ҳол ҳам кор карда истодаанд ба истеҳсоли оби тозаи ҳамин аср машғул мебошанд. پنج سال شد که فعالیت داریم. در این کارخانه ما استحصال میکنیم از همین ناحیه بدخشان، مثال نوشابه نسترن، خوچ که از همین خلق خریداری میکنیم، همینجا استحصال میکنیم. همچون دارو واری استحصال میکنیم، از این میوه های بدخشان مربا تیار میکنیم. باز خیلی کوزیم ببینیم آبهای تشنشکنی به گاز آبها قریب 5 نمود ظرف‌های گوناگون را بسته‌بندی میکنیم. سالانه قریب امسال نیاز داریم تا 1 میلیون آبی مثلا در ظرف نیم لیتر تیار کنیم. خریداران اصلا از همین بدخشان هستند، با ولایت ختلان، با شهرهای باختر، با ولایت سوق، همچنین با دوشنبه بارا را انتقال میتیم. در اونجا وای داریم جای مخصوص داریم دیلرها و یا در مغازه‌های تمام مغازه‌ها سوپرمارکت‌های شهر دوشنبه عموما در جمهوری تقسیم میکنن. انا خریدار شده هست فرمایشات نذاریم که بسیار چیزا را با فرمایش تیار میکنیم با خریدار. در کارخانه ما حاضرش در 52 نفر آدم کار و فعالیت میکنند. چنین در شهر دوشنبه با 2 کارگر داریم، همچون تامینوچی. ظرف‌های پلاستیکی از این خطای استحصالی اصلا از ترکیه، از ترکیه بعد از چین خریداری کرده، اینجا وصل کردیم. ظرف‌های پلاستیکی را از ولایت سوق میگیریم، همین کارخانه خودمون در تیار میکنیم ظرف‌ها را. کارخانه هم خیلی است که کمپلکتی، همه چیز در همینجا از ظرف سر کرده تا بسته بند کرده همه در همینجا میشود. این چونین بود چطوری که شما دید 2 تا گرمخانه داریم که حوزه فعالیتی کوچتی قلفینه رو در راه موندیم، یک سال اول است. میتونیم به تمام خوجگاهایی که قلفینه پرورش میکنن نوعهای نغز قلفینه رو همچون کوچت یعنی رصدت دسترس نماییم. اینجا قید کردید از مکان در روز از ماه این طرف وقتی گرم میشه سیاحان بسیار تشریف میارن. بسیارشون در کارخانه ما پرسیده در آمده تماشا میکنن. ما هم یکم مانعی نمیکنیم که همچون و یا تماشا میکنن با دیگر جا رفته درباره کارخانه ما گپ میزنن. بعضیشون سیام کم میکنن در تلفن‌های موبیلیشون. ما باید را نقد استقبال میکنیم، با یکم چیز تحفهشون میتیم. بسیار خرسند میشوند، برآمدن میروند. عموما همه سیاحان که به بدخشان میان بسیارش کارخانه ما را تماشا کرده میروند. дар баробари оби нӯшокӣ дар корхонаҳо ҳамзамон шарбати хуҷ ва асали тоза истеҳсол карда мешавад. бисёр маззаи ширин дораду ғайриоддӣ, мисли афшураҳое ки аз газ ҳастанд, афшураҳои дигаре ки истеҳсол мешаванд. ин фарқият дорад. маззааш
маълум аст ки аз ҷиҳати экологиям хеле тоза аст. Шарбати аз хуч, нӯшокӣ аз хуч омода шуда. Ҳамин мевара аз кӯҳҳои ноҳияи Дарвоз ҷамъоварӣ менамоянд ва дар чунин корхона коркард мекунанд ва чунин шарбат, яъне афшураи болаззат ҳосил мегардад, ки маззааш тасвирнашаванда. капсулаи барои бахлашкаи 5 литра ки 5 литраи мо ҳар як чи бренди худша дорад. Мо инҷа Памир Аква навиштагия маҳсулоти вилояти. Она бо капсулаҳо мисол ана ин зарфи 100 миллиграмма барои доруворӣ. Капсулаи бо майдатараи 14 граммай, и 22 граммай. Инш мешавад 87 грамм. Ашёи хом дар ҳамин ҳаҷм харид менамоянд ва баъд мегиранд дар чунин дастгоҳи махсус дар ҳаҷми калонтар бо навиштаҷот бо бренди махсус боз аз нав мебароранд. Ҳам истеҳсоли оби тоза, ҳам истеҳсоли доруворӣ ва ҳам истеҳсоли шарбати хушам нӯшобаи чой бо тами шафтолам тайёр мекунем ки ҳамин зарф тайёр мешавад. ҳамаша дар ҳамин ҷой чӣ хидмат чӣ мекунем. Ташаккур. дар ин сафар боду ҳаво зуд тағйир меёфт. Гоҳе офтоби гарм, гоҳе абр ва дар баъзе ҳолатҳо борони форами кӯҳистон ба назар расид. Вале ин тағйироти боду ҳаво ба саёҳатамон ягон монеаро эҷод насохт. ин лаҳза мо шуморо ба осорхонаи устоди Зиндаёд Муъмин Қаноат, ки дар ҷамоати деҳоти Қалъаи Хум ҷойгир аст, ошно месозем. ин осорхона барои онҳое ки мехоҳанд бо ҳаёт ва эҷодиёти шоир ошно шаванд, манбаи муҳим ва таърихӣ мебошад. тоҷик зи роҳи ростӣ аввал заминро кишт кард, аз баҳри оташхонаҳо бо оби рӯяш хишт кард. ин мисраъҳои шеърӣ дар зери пайкараи шоири ширинкалон шодравон устод Муъмин Қаноат навишта шудаанд ва бояд гӯем ки ҳар яки мо, ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ ҳанӯз аз даврони кӯдакӣ бо шеърҳою бо ашъори ин шоири Зиндаёд ошно аст, медонад ва маҳз ин шахси бисёр ҳам бузург гӯем хато намекунем. ин шоири ширинкалом зодаи ноҳияи Дарвози вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошад ва чун мо вориди марказ шудем, нахустин манзара чашмамон маҳз ба ҳамин пайкараи зебое ки ба хотири устод Муъмин Қаноат гузошта шудааст афтод ва мехостем ҳамзамон аз осорхонааш дида намоем. осорхона соли 2022 дар моҳи декабр кушода шудааст ва барои тамошобинон дар ихлобоз кардааст. аз осорхона ва ифтитоҳи он мардуми хурду бузурги на танҳо Дарвоз, балки ҷумҳурӣ хеле хушнуд гардиданд, зеро бар ин шоири халқии ҷумҳурии Тоҷикистон ки зодаи Дарвоз аст, дар ватани ӯ ҳамин чунин як осорхонаи хеле зебо ва барҳаво ифтитоҳ гардидааст. аз осорхона на танҳо сокинони Дарвоз, балки тамоми сокинони ҷумҳурӣ ва хориҷ аз он меҳмонҳо низ дидан мекунанд ва як ҷои хеле аҷиб ва зебо мебошад ва зиёда аз 359 дарахтони ороишӣ дар атрофи осорхона сохта шудаанд.
آثارخانه و اساساً از کتاب‌ها آن تحفه‌هایی که به شاعر از دولت‌های گوناگون دنیا کرده و تحفه کردند به او، این چنین رسم‌های او در اینجا آویزان کرده شده‌اند. اگر که ما دیدن کنیم او مومن قنات کسی بود که اولین کسی بود که در باره شهر قدیمه دروار شهر کران معلومات داده بود و معنی کران را شهر بزرگان اعلام داشت و یکی از یادگاری‌های بزرگترین تاجیکستان است و که تاریخی بیش از 4,500 ساله دارد. جناب عالی محترم مامون رحمان سال 2013 از این منطقه در این شهر کران دیدن کرده بود. برای همین هم ماکت این شهر در همه آثارخانه گذاشته شده است و پس از این گفتن ضرور است که مومن قنات کسی هست که از شاعران زمره شاعران است که دائم در بین خلق بود، کسی اندیشمند بود، شاعر بود، کارمند سیاسی بود و وکیل مردمی اتحاد شوروی بود. 3 مرتبه در مجلس عالی جمهوری تاجیکستان به حیث وکیل شرکت کرده بود. دارنده لاورت مکافات دولتی جمهوری تاجیکستان است. لاورت مکافات اتحاد جماهیر شوروی است برای مشهورترین اثر او سروش استالینگراد و این عنوان بلند وحش شده مکافات شده است. آثارخانه اینچنین میتواند که جوانان را در روحیه و تندرستی خویشتن‌شناسی تربیت نماید. خویشتن‌شناسی و تندرستی آن از آن عبارت میباشد که آنها با نگاره‌های در اینجا گذاشته شده به کتاب‌ها به صورت‌های اون مراغ ظاهر میکنند، از تاریخ آنها پرسجو میکنند و به این وسیله توانستند که دانش خود را و اینکه همون جهانبینی خود را پیرامون نه تنها مومن قنات بلکه به واسطه او با دیگر خلق‌های دیگر ملت‌های دیگر آشنا شوند. тамошобинони азиз, дар ин гӯша намунае аз ҳуҷраи устод шодравон мӯмин қаноат оварда шудааст. чӣ гунае ки бо ҳамун ороишоте ки дар хонааш буд, инҷо ҳам ба ҳамун намуна ҳама чизро ҷамъоварӣ намуданд ва дар ҳамун шакл гузошта шудааст. бубинед, ҳатто телефоне ки солҳои пеш истифода мешуданд, инҷо оварда шудааст. қалам حتی диққати моро боз як осорхонаи дигари сарироҳӣ ба худ ҷалб намуд, ки осорхонаи бузи Пармашох ном дорад. тамошобинони азиз, дар сари роҳ чунин як осорхонаи хеле ҷолиб диққати моро ба худ ҷалб намуд ва ворид мешавем ба ин осорхона. мебинем сату сифати хизматрасонӣ ва роҳбалад барои мо чӣ нишон медиҳад. ассалом, мо сабти барномаи раҳ ба раҳ дорем аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. сари роҳ диққати моро маҳз ҳамин осорхона ба худ ҷалб намуд. фикр мекунам ки сайёҳон бисёр мебиёянд мебинанд аз осорхона. ба осорхонаи бузи Пармашох дар ноҳияи Дарвоз. мана дар инҷо сайёҳони дохилию хориҷӣ беҳад бисёр меоянд ва мо хушҳол ҳастем ки ин хурдака кам бошад муаррифгари тоҷику тоҷикистони мо аст, таърихи тоҷикистони мо аст. мақсад ҳунарҳои мардумӣ, гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ дорем, боз вай аст музей аст. мақсад мана осорхона бо номи ана ҳамин буз гузошта шудааст, бузи Пармашох ва инҳо ҳайвонҳое ҳастанд ки дар ҳамин худи вилояти мухтори Кӯҳистон Бадахшон ҳастанд. мавҷуд ҳастанд.
молхор, хугиёбоӣ. молхур аст, бале, маркапол аст, нахчир аст, гург аст, хугиёбоӣ аст, шағол аст, баъд сағур аст, капк аст ки мақсад дарвозда бисёр мешавад. ҳар як сайёҳ меҳмоне ки дар масири Шамсиддини Шоҳӣ ноҳияи Дарвоз мегузарад, метавонад аз чунин армуғонҳо харидорӣ намояд, ҳамчун тӯҳфа бо худ барад. Бале. Инҳо ин коллексияи сангҳои худи вай аст, ҷумҳурии Тоҷикистон. махсусан сангҳои бале аз Дарвоз аст, аз Бадахшон аст. коллексияи сангҳо боз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бахусус ноҳияи Дарвоз бо сарватҳои зеризаминӣ хеле бой мебошад ва чунин сангҳои қиматбаҳо, яъне ки намунаҳошон дар ин ҷо оварда шудаанд, метавонанд дар ин ҷо бинанд. инак ниҳоят мо расидем ба маркази ноҳияи Дарвоз. дар даромадгоҳи ноҳияи Дарвоз пайкараи чандин шахсиятҳои маъруфи фарҳангӣ ва адабии тоҷик ки бо санъат ва илми тоҷик шӯҳрат ёфтанд гузошта шуданд. пайкараи Акашариф Ҷураев, Абдулло Назрӣ ва Борбад Марвазӣ дар даромадгоҳи минтақаи Дарвоз рамзи эҳтиром ба фарҳанги мардуми ин сарзамин мебошад. ба шарофати фаъолияти ин шахсиятҳои маъруфи фарҳангӣ ва мусиқии тоҷик, ин пайкараву ёдгориҳо барои эҳтиром гузоштан ба мероси фарҳангии мардуми ин минтақаи зебо сохта шуданд. ҳар як пайкара нақши муҳим дар эҳё ва эҳтиром ба таърихи мусиқӣ ва фарҳанги мардуми Тоҷикистон, бахусус вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дорад. имрӯз низ насли наврас идомадиҳандаи ҳунари волои мардуми Дарвоз буда, тавассути шеъру сурудҳояшон табиат ва фарҳанги ноҳияи Дарвозро муаррифӣ месозанд. маркази ноҳия қалъаи Хум албатта бо инфрасохтори муосир барои тамошо ва сайру сайёҳат мусоид аст. дар марказ сари роҳ боғи фарҳангиву фароғатӣ ҷойгир шудааст. дар умум дар ноҳия 13 меҳмонхона, 8 ҳомстей, 1 тарабхона, 2 истироҳатгоҳ, 1 минтақаи шикор, 1 ширкати сайёҳӣ, мавзеи таърихиву фарҳангӣ, 25 мавзеи зиёратӣ, 5 мавзеи сайёҳати экологӣ, 128 нуқтаи умумӣ мавҷуд буда фаъолият доранд. меҳмонхонаи Карон ки сари роҳ ҷойгир шудааст, диққати ҳар ҷаҳонгард ё мусофирро ба худ ҷалб менамояд. ин лаҳза каме бо фаъолияти меҳмонхона шуморо ошно месозем. табиати вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бахусус ноҳияи Дарвоз боду ҳавояш пешгӯинашаванда будааст. дар баъзе ҳолатҳо борон, дар баъзе ҳолатҳо гарм. ассалому алайкум. мо шумо ҳайрон нашавед, мо сабти барномаи раҳ ба раҳ дорем аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. чӣ хел хуб аст ки айни ҳол шумо телевизиони моро тамошо доред. барномаҳои телевизиони сайёҳиро тамошо мекунед? бале, бисёр ҳам. ҳамчун
پیشنهاد میکنیم به میزبان خودمون که این تلویزیون خودمون است که همه جا نشون میتن نوابسته کدام دولت چی نباشد ناحیه‌ای که نباشد بهتر میشد که اون توسط یعنی ما بعضی ناحیه‌ای که دوردست هم میتونیم تماشا کنیم. تشکر زیاد، خیلی ممنون هستیم و عین حال ما ثبت برنامه رهبر داشتیم آمدیم نهایت به مرکز ناحیه درواز این شطور خدمت رسانی سیاحی را بیشتر به نوار گرفتیم سطح و صفتش را دیدن نمودیم و دقت ما رو همین مهمانخانه خیلی زیبا کرون نام داشت کرون پالاس از کی باز فعالیت دارید؟ مهمانخانه ما از سال 2015 فعالیت میکنیم با تشبثی پیوسته با تشبثی جناب عالی تشریف آوردن شما در سال 2015 فعالیت میکنیم. خیلی خوب است و سطح و صفت در اینجا چگونه باشد؟ خیلی خوب است. ما میخواستیم خودمون یک بار بینیم از داخل این مهمانخانه اگر اجازت باشد. مرحمت نور دیدن. تشکر زیاد. شما ما رو همراهی میکنید؟ بله مرحبا ما شما همراهی میکنم. بینید چگونه علاقه دقت ما رو این گونه ارمغان ها و اصلی به فکرم دسترنج ساکنان ناحیه درواز از جهت اکولوژی تازه باید باشد. توجه سیاحان میزاجانی که به این مهمانخانه است چگونه از خریداری میکنند؟ بله بسیار هم جلب کننده است همچون استحصال خود ناحیه درواز استحصال همین هتل وای که اینجا چی میکنن استحصال میکنن بسیار هم طلباتشون بسیار است برای شما این اصل رو از ساکنان خریداری میکنید در اینجا؟ بله از ساکنان خریداری کرده باز به سیاحان زواد این استحصال میکنن از زواد ما بعد میگیریم برای از کارخانه؟ بله. نرخش چگونه باشد؟ نرخش وابسته به گرم های اصل بانک‌هاشون از 300 گرم است از 500 400 گرم وابسته از گرم حجم وایشون از 30 سومون تا همین 100 120 سومون است. صفتشون فرق میکنه؟ صفتشون همش یک خیر است فقط گرمشون فرق میکنه حجمشون فرق میکنه. خیلی خوب است. این طرفش ارمغان است برای میمونن که از دور میبیان خارجه شوق دارن چی دارن برای پیشنهاد هم تماشا میکنن ممکن باز خریدم میکنن. خیلی خوب است. این نمونه شاخی بوزی پرنشاخه یعنی بسیار که در طرف‌های بدخشان از همین بوزها بسیار هستند بوزهای کوهی میگن بسیار هستند ما نمونه آوردیم برای خیلی خوب است. تماشابینان عزیز یادرس میشویم که در بیشتری مهمانخانه ها چنین گوشه الهیده جا داده می شود که در آنجا ارمغان و آن ارنامنت های مخصوصی که محض در همون منطقه یعنی یا ساخته می شوند یا پرورش می گردند جا داده می شوند و ببینید در ناحیه درواز انا چونی اصل تازه در مهمانخانه کران پیشکشی میزاجان گردانیده شده است. خوب میرویم؟ میتونیم با واسطه لیفت برایم یا با واسطه زینه‌پایان. مهمانخانه شما از چند آشیانه بود؟ ما از 6 بینای وابسته این با عبارت هست. آشیانه عبارت هست. ششم اتاقش همچون پینک هاوس است و باقی مونده 5 آشیانه‌اش. بیا آشیانه پنجم برایم. مرحمت. توسط دید. رسیدیم به آشیانه پنجم. چند حجره دارد در اینجا در این پنجم آشیانه 5 حجره دارد. یکی از آنها آپارتمنت هست و یک لوکس دارد یک پولو لوکس دارد و 2 استاندارد دارد. میرویم از آپارتمنت من شما را شناسایی میکنم. مرحمت. اینجا کارتون میگذاریم. این خانه ما آپارتمنت حساب میشود. از 2 حجره عبارت است. یکی جای خوابگاه و اینجا جای نشست. این حجره زیاده از 80 کوادرات میباشد.
нархаш чӣ гуна бошад? нархаш 3000 сомон як шабона рӯз. Як шабона. Як шабона рӯз. тамошобинони азиз, чун ҳаракат намудан ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ба ноҳияи Дарвоз, ман фикр кардам чӣ гуна бошад инфрасохтор дар ин минтақаҳо ва бахусус шарту шароит, сатҳу сифати хизматрасонӣ дар ҳомстей, ҳостел, меҳмонхонаҳо яъне ва чун вориди маркази ноҳияи Дарвоз шудам ва ин бинои зебову замонавиро дидам, дохил шудам ва ҳозир бо шарту шароит шинос гардидам. Хеле хурсанд шудам ки дар як минтақаи ноҳияи Дарвоз чунин меҳмонхонаи замонавӣ бунёд шудааст ва хизматрасониро дар сатҳи баланд барои мизоҷон пешниҳод намудааст. хуб ташаккур мегӯем ба шумо ки имрӯз барои мо аз ин меҳмонхона, аз сатҳу сифати хизматрасонӣ ошно намудед моро ва боварии комил дорем ки маҳз чунин хизматрасонӣ, маҳз чунин меҳмонхонаҳо, иншооти муҳими сайёҳии сарироҳӣ боз шумораи сайёҳон, вориди онҳоро ба ин минтақаи зебои Тоҷикистон зиёд мегардонад. Ташаккур. аз сафари имрӯзаи барнома бисёр лаҳзаҳои муҳиму ҷолибро бардоштем. ҳар як қадам ки дар роҳи хеш бардоштем бо эҳтиром ва нигоҳ доштани арзишҳои аслии фарҳангии мо буд. дар роҳи маърифат ва фаҳмидани тамаддун, сарзамин ва таърихи гузаштаи миллати тоҷик. дар ҳар як қадами барномаи раҳбара гиреҳҳои фарҳангӣ муттаҳид гардида, Тоҷикистон ва мардуми он бо табиати афсункор ва рушду тараққиёташ ба ҷаҳониён муаррифӣ мегардад. тамошобинони азиз, албатта бо омадан ба ин минтақаи зебоманзар дар масири Шамсиддини Шоҳӣ, ноҳияи Дарвоз, мо бисёр лаҳзаҳои ҷолибу хотирмону фаромӯшнашавандаро паси сар намудем ва дар барномаи раҳбара ҳамаи инро мо инъикос намудем. боварии комил дорам ки барои шумо ҳам писанд омад ва баъди тамошои барнома албатта шумо боз ҳам фикру ақидаҳои худро нисбати ин минтақаҳо боз ҳам беҳтар мегардонед ва тасмим мегиред ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон сайру сайёҳат намоед, зеро он шарту шароитҳое ки мо сари роҳ барои сайёҳон, меҳмонон мушоҳида намудем ба талабот ҷавобгӯ мебошад ва шуморо низ қонеъ мегардонад. албатта бо боварии комил мо гуфта метавонем ки барномаи имрӯзаи раҳбара хеле хубу хотирмон гузашт. барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома доранд. сиҳатмандию хонаободии шумо орзуи ҳамешагии мост. ин борони зебо барои сайёҳати мо албатта монеа эҷод накард ва мо имрӯз меҳмони ноҳияи Дарвозем.